Салом духтаро созер назарин саломатиё хуба иву омадагем ҳами қадар барои фасоновардиан баъзе ворид мегардемаш мода якта ба якта нишон метиҳем. Бозори корвон ина поён шай рӯ ба рӯи шашум дарвоза мешава. Марамат ина рӯ ба рӯи шашум дарвоза. И аз тарафи Тилобозорай охири бозори корвон. Дар дуюм ошёнаи иву марамат биёен духтарако касоне омадан наметонанд доставкаам доранд рақамашонам мемонам дар рӯи экран. Ина тамошобинон нигоҳ кунен ворид гаштем бинен чихе калона инҷа ҳамаш новинка ҳам посуда овардагиан ҳам парфюмерия ҳам косметика хуб аст ҳама чи ҳастай баъд инчунин контейнерои фасон овардагиан оз дарафти навор якта ба якта ма шумода нишон метиҳам. Марамат духтаро мана нигоҳ кунен ҳам қатарелкои хушро лалиёи хушро овардагиан нигоҳ кунен оши калонаи и 40 сомон инам хе бо нақши нигор дора аи ваёш чандай беглош ана ин калонаи тамошобинон нигоҳ кунен 30 сомон мана ин 15 сомон қақшучан ёра бинен моделҳои нав омадай баъд ина бо 20 сомонаш аста хел чиқиртаракай ина мудуш 30 сомон марамат ина биёен духтарако посудаи фасон дар иву омадагия иҷада бисёрай мана бинен ина ёям новинкаян нархошон чанд бошад ира 15 сомон нигоҳ кунен новинкаҳо калонан марҳамат интихоб хеле зиёд интихоби посуда аввал посудашона нишон дитем ба оҳиста оҳиста дигар чизои новинкарам ҳамаша пешниҳод мекунем духтаро ба ҳазур тамошо кунен мана нигоҳ кунен иҷадаям ҳастай ним коса ҳастай мана ваё ҳаста инаи калон бидиан ё 15 сомон ана инчунин контейнеро овардагиана ёра чанди карден 15 сомон инамуд 15 инош 25 ята дора сета дора 25 сомон тамошобинон нигоҳ кунен чихе хушрӯ мана 25 сомон инаи 15 сомашам фасонча будай мана калонай барои ягон чи нигоҳ доштан беҳтарин вариант 15 сомон баъд инчунин мишок барои игрушка бисёр мепурсед ивуда ҳастай ҳозирам ина марамат омада натонен духтарако нависен доставкатон мекунанд чандта гулош ҳастай чанда ино 30 сомон марамат мана дигар намудшам асира бинен чихе хушрӯчан 30 сомон ҳатман биёен айпеш бобинен беҳтарин вариант ёям фурӯшия ино чанд план мана 70 сомон корзинка духтаро беҳад хушрӯ иям барои нигоҳ доштан ягон чи варианти нағз ягон пикник рафтанда мисол мегирен чизотона нағза как ана иҷадам бо ҳастай посуда диден ҳама новинка ино чанд пули будиян иям 10 сомон қахшруан духтаро нигоҳ кунен мана 10 сомон кадомиша тарелкора мебинен иҷада ҳамаш 10 сомоняй чанд моделиш омадагиай баъд анай хели нако омадааст нигоҳ кунен 5 сомон мана 5 сомон барои ягон тезак гирифтан намак тезак ягон чи гирифтанда хушрӯча мана бинен духтаро чихе борои хушрӯ омада иҷада бо ҳаст лалиёи оши дигар намуда кош мана ино чанд пула мана 15 сомон духтаро бисёриё мепурсанд иёшам 15 сомон мана иношам калонай духтаро нигоҳ кунен 15 сомон посуда беҳад бисёр омадагиай такрорам шава духтарако биёен ина посудагир бошен ино ҳамаш бори чинан чиния ягонташ сафол нестай сифати беҳтарин доранд баъд нигоҳ кунен чи қаланҷ боксову анами хел контейнерчои хушро омадагиай ози якта ба якта нархоинам мефаҳмонам тона дар кор боша биёен айпеш тамошо кунен мана ярганай зира бинен инаира бинен сетта дораи чанд пулай ино 30 сомони ин намагирак специ 30 сомон тамошобинон нигоҳ кунед чихе хушрӯай чанд намудуш ҳастай 30 сомон сифати беҳтаринаш мана ин намудушам ҳама хел 30 сомон ана баъд ино ланчбокс ана ланчбоксоям 30 сомонай ҳама чи доран анаи 25 сомон ҳамаи чи хучон дохилишда дорана мана қошуқ вилкау дигар чизо инош чи анаи намудаш бошад 15 сомон марҳамат анаи баночко чиян 40 сомон инаи чи мана тамошобино 10 сомон аҷоиб мана ино чи барои шуштан ягон чи донагӣ ягон чи шуштанда хушрӯ 15 сомон духтаро ана ино чиян
ها подставка این برای 10 сомон барои ванна нигоҳ кунед. барои паставу шотка мондан на 10 сомон. мана ино 10 сомон. ин салфетницай? салфетницаро бинед духтаро чӣ қадр хушрӯ 10 сомонӣ. а қисми болода ҳастай бисёр органайзеру не хел подносчову. ин барои кӯдакое я? این برای کودک‌ها دو نمود. мана ҳамаи чӣ доштай. ина иш чанд сомон? اینو 10 сомонӣ. 10 сомон. мана марамат. ишам 10 сомон. Ишам 10 сомон. қахшрӯй тамошобино ира бинед худаш лошкача дора, қошуқча дора 10 сомон беҳад фасон. аз и чанд расветка ҳастай намудошам чанд намудай. мана инам хел дорад беш ино надора на 10 сомон. ишам 10 сомон. мана марамат биён бо пеш бинед. тарако бахшиши зиёд и 30 сомон. мана ин 10 сомон. дидем духтаро мана инҷада ҳаст ино 10 сомон ин ряди боло бошад 30 сомонӣ. ай як намудай мана ҳастай ино 10 сомониҳошанд. инҷадаям ҳама хел ҳар хела барои намак гирифтан барои ягон чӣ гирифтан ҳастай ҳама хел ба яко. нархошон ина инош 15 сомон. ино 30 сомона будана анам инош бошад 15 сомона ҳастай. болоям ланчбоксая ана болоям ها контейнерай خلاص вай контейнер чаяй ози ай пешам нишонтон метем бинен хтон. ина ин тараф даям ҳам манаму душ ҳастай поднос ҳастай. ина 10 сомони подносои хушрӯ омадагиай диден пластмассови ғафси фасонан 10 сомон. ина я ина барои нигоҳ доштани ягон чи беҳад хушрӯ ягон ҷо салата ягон чай барен зурак органайзери фасон. марамат контейнерчада гап нест. нархаш аз нархашам аниқ кунем духтаро чанд расветка доштай 35 сомонӣ будай. мана марамат биёен бо пеш бинед ино бошад духтаро 10 сомонӣ. мана иҷада бо ҳаст мевагирако 30 сомона. баъд ана ёра бинен 30 сомон калона иқахшрай материалше. мана ана иноям 10 сомония. баъд падносо ҳастай 40 сомон ино калонан 40 сомон фасон. мана биненда органайзерам ивуда бисёр омадагиай. иҷада нигоҳ кунем. ина ёра бинен духтарако ҳар хела сатилча барои мусора барои писмени столда монданда хушрӯча. иё чанд пул? اینو 20 сомонӣ. мана ино 20 сомон. ана инаму душ ҳастай 20 сомон. ина ин ношам хушрӯ 20 сомон. мана бинен ай ина иям будай духтаро 40 сомона ё калонан бинен 40 сомон. ана и чи ай? این برای واننا. ها иям барои ванна будай 40 сомон. ами комплектша Да. беҳад хушрӯ. ана термусора мепурсен нигоҳ кунен 60 сомонӣ. ина оҳаниш чанд пул боша? оҳаниш 80 сомон. 80 сомон. мана ино бошад 60 сомонӣ. ино калонан духтаро расчётатона бигирен. ана баъд як чи дига игрушкаошона арзон кадан духтаро. ина метавонен барои фарзандотон харидорӣ кунен. ина инҷа кадомеша мебинен нигоҳ кунен 30 сомон. мана калон ай диден коробкаоша бинен 30 сомонӣ. лего ҳастай ина намудо ҳастай. мана ин ҳастай иш 40 сомона дигарош 30 сомон. мана қисми болора бинен 30 сомон. иноям 30 сомон. мана иноям 30 сомон духтаро хушрӯчаян. дидем кӯдако бозӣ мекунан интересни ҳам духтарона ҳастай ҳам писарона 30 сомон. мана ишам 30 сомон. инам ишам 30 сомон ая. мана хулас 30 сомон. ана инош бошад 60 сомонай духтаро. ино пулт катям ба фикрама 60 сомонан. а дига бошад 30 сомон. иҷада ози бо дигар намудошам аст. ана и боша 50 сомон ая. иам пулт катиай самолёт. а дигарош боша ина 30 сомон. ина қисми болора бинен 30 сомон духтаро. легау дигар чизошон ҳамаш 30 сомонӣ. як бор дигар такрор мекунем. иву ами магазини иву дар бозори корвонай тарафи тилобозор да меша охири бозор да духтаро рӯ барои шашум дарвоза. марамат биён бо ай пеш бинен. айно 20 сомонай чи ай? мана 20 сомон. хушрӯ хеле барои декор ая. и барои декор тамошобино баъд ба фикрам бӯи хушрӯ дора. мана марамат
20 сомон баночкаи фасон. Баъд инчунин духтарако нигоҳ кунен, ана ин амуд ва яко пузирок будан ку ино акция шидян 20 сомон шидай духтаро беҳад варианти хубай куда интересни фасон мана барои туҳфа мегирен барои савдо мегирен диден ва якошам ҳастай 20 сомонӣ иҷода игрушка бисёрай мана 5 сом 10 сом 20 сом инам хеле нархошон ино 10 сомон инаме пачкаи пластилин ҳамаш 10 сомон мана иҷа одноразови чизако ҳастаю хулас бинен тараф 5 сомон 10 сомон марамат инаи тарафа бинен ино 30 сомон игрушкачои фасон 30 сомон ана баъд духтаро ана ино акция шидиян 5 сомон и коробкада хеле ва як ранги собунак калонак я чизак дора мешиканен дурунушта туҳфа меброя сюрприз меброя беҳад хушрӯй ҳам духтаронаш ҳастай ҳам писаронаш 5 сомон тамошо бино беҳтарин нарх баъд барои вай декор ина гилора биден чихе фасончаян ина марамат хушрӯчаяне 5 сомонӣ кадомеша мегирен тамошо бино 5 сомон кардагиян мана барои туҳфа хушрӯвай мисол барои хитон барои ороиш беҳад варианти нақс 5 сомон кадомеша ки гирифтен дӯстони азиз ина стульчикои фасон ино чанд пулиян ира бинен 10 сомон иқа интересниёш омадай аҷоиба 10 сомон чанд намуд дора ҳаминоям ба қувватаки хушрӯанд духтаро мана 10 сомон ай калонош чи اینا 50 سومون هست 30 سومون هست ها دیدن این کالونش 60 سومون هست 40 سومون هست 30 سومون 50 سومون 60 سومون دیدم خیلی کالونش هم خیلی نرخ گذاری شده اینجا با هر نموده آب نوشک و باکال و دیگر چیزایی هم هست میتونین با از نزدیک اومده خودتون تماشا کنین اختراع یک بار دیگه عمومی کدامش ما نشون میدیم باور کنین همه قواریان بسیار هم کالون اینجا من هر یک تاش مثال نشون دادن نمیشه و نبرده خوب تر این که خودتون اومده یک بار تماشا کنین براشونه معقولتون میشه و من ویم دارن کسمتیکا هم دارن همش 10 سومونیه اینا نگاه کنین چی نمود پاماده میگیرن توش میگیرن تن میگیرن دوخی میگیرن چیزی میگیرن دخترکو 10 سومون من هم نمودش هسته پرتاچوی خوش رو دارن اوریجینالش 60 سومون بعد освежителё ра акция кардагиян духтаро нигоҳ кунед ҳам барои мошин ҳаста освежителё ҳам барои ин хона мана 10 сомонӣ 5 сомон освежител ҳо 5 сомон ҳам барои мошин ҳам барои мисол хона 5 сомонӣ 10 сомонӣ будан ҳозир акция кардиян 5 сомонӣ марамат биёен ай пеш бинен боварӣ дорум махқултон мешава инҷа дар резинкаву заколкаву хеле чизакоям ёфт мешава нигоҳ кунед хушрӯ ёшам нархошон арзонай духтаро 5 сум 10 сум мана инаи ойно чанд сум ай ойна хушрӯе подставка дорак 30 сомон 25 сомон марамат диффузорора 20 сомон кардиян духтаро мана хушрӯа увлажнитель воздуха 20 сомон инҷада бо шонаву дигар чизошам ҳастай мана бинем и увлажнителё духтаро 20 сомон не 10 сомон будай марамат ина дар кор бошад нависен биёен ай пеш бинен ҳозир тарафша нишон метиҳем якта ба якта посуда пастелни бельё дигар чизоям ҳастай беҳтарин нархо кати нигоҳ кунен инами пастелни бельёшон 180 сомон ай ду одамай гарантия дора ҳама материалаш хушрӯай шушта истифода мебарен ҳичи намешава 180 сомон инчунин обнушакҳои хушрӯвардиян ҳами буда градусиёва нишон медод мана ҳами болошта градусиёба нишон метиҳад 35 сомон мана нигоҳ кунен 35 сомон ана ин намудуш чанд 45 я ана ин намудуш боша 45 сомон хушрӯ нигоҳ мекуна оба ино хеле ай духтаро на танҳо оби ҷӯш чои ҷӯш балки дар ин шумо метавонед мороженый коктейлам нигоҳ доред ҳам хеле як хел градуса нигоҳ мекунанд тағйир намеёбад то намедонам чанд соат як муқаррари вақт дора то ҳам вақта тағйир намеёбад градусуш баъд нигоҳ кунед инҷада косметичкаҳо ҳаст 30 сомония косметичкаҳои хушрӯ ҳаст 30 сомон ва ино чандан
اینا ارگانایزرها یک تاش 40 سومون، سه تا هر خیل اگر گیرن 100 سومون میگم. نگاه کنین ارگانایزرهای کالونن اینا سیمدورای оригинал یک دونش 40 سومونه اگر که سه تا هر خیل بگیرین سه цвет مثال 100 سومون да میتونه سه تاش 100 سومون خلاص منه دخترکو در کورتون باشد حتما اومده ای پیش با тамошо кунен инҷа шоткаву дигар чизако ҳаст манаем беҳад дар корея ҳам тахтачая ҳам хеле ва як мешава чӣ мешава духтаро хушрӯай барои зелен шуштан ҳам тахтачай ҳамини хел падноз вайча бурӣ мешад да косача барин мешад инаи обуш мерава хулас беҳтарину беҳтарин ино барои палто тоза кардан нигоҳ кунед барои пата тоза кардан ин шампур 25 сомон сетта дорад 20 сомон ҳа дута дорад насадкош катяй 20 сомонида метиҳанд марамат дар кор бошад гап занен мана ин тараф даем ҳама чи ҳаст ине вешилка мана ино оҳани будиам бо ин шампур бошад хушрӯ 40 сомон иношам хушрӯ ина гулдонои фасон доранд 10 сом 15 сомон ҳар намудуш ҳастай خلاص بیاین انتخاب به هدم بسیاری. انا با پس دوره نگاه کنین. سکارتکوی خوشرو من کلون 60 سومونه. انا ای طرفم 60 سومون. اینو را بینن 15 سومونی ارگانایزر را بینن چه خوشرو کانتینر چو من 10 سومونم بودای من بینن. پس اینا 15 سومونه هاش هستای. بعد سومکای سپارتیونی هسته. 50 سومون من 30 سومون سومکو هست 60 سومون نه 60 سومونش ببینید چه کالونای مرحمت حتما اومده تماشا کنین انا بعد بو نبورای خشرو دارن این نبورا ببینید چه کالونای 100 سومون یگانجا توفه بردنی باشن بهترین واریانت من قسمی بولادم هم خیلی 100 سومون انا خشرو چه برای بیژوتریا و یگانچی نگاه داشتن ایره بینید چه فاسون چه 40 سومون هم کبوتش هستای هم منک روزویش هستای اینا برای کودکو برای خطون میگیرین بهترین واریانت اینا رزنچوید نشان بدای مرا دخترکو اینا چیان اینا 35 سومون ها 35 سومون اینا خیلی میشکن دخترو اینم شما میتونید برای لباس برای ایگروشکا برای یگانچی نگاه داشتن بهترین واریانت انای ساتیلو هست نگاه کنید 20 سومون جمع میشوند که هم خیلی ساتیلوه من 20 سومون اینو چیان 20 سومونی اینا نگاه کنید دخترکو 20 сомони ҳар чизако ҳаст ва духтаро грандиозная акция дар иву рафтестай успет кунед нигоҳ кунед ин ҳами органайзерҳои оригинали ина симдора нигоҳ кунед чӣ калонай 20 сомон кардаган бовар мекунед 20 сомон успет кунед беҳад бисёриҳо ин чиза мепурсидан ина ивуда аксияи бераҳмона рафтестай успет кунед мана 40 сомон буд 20 сомон шудагиай бозори корвон бинои анами иву навистагиай худаш дар анами бино ба ҳазур меёбен рӯ ба рӯи шашум дарвоза мешавад шашум дарвоза аз тарафи пажаркаяй мана омада наметонед нависен хучон даррав доставкатон мекунанд нигоҳ кунед чӣ фасонай инчунин ивуда пастелни билиҳои хушрӯ омадаай ино 180 сомонай то забори гуанҷу беҳад сифати хуб дора ду одамай 180 сомон ана баъди инаи термусчо омадай нигоҳ кунед ино ваёш ҳами градусша нишон метия болошда диден 35 сомон инош 45 сомон инош 45 сомон хулас ҳамаи чи омадагиай биёед омада наметонед нависен доставкатон мекунанд ҳар хела вентиляторо ҳастад духтаро 20 сомон 25 сомон мана ҳар намудаш аз 15 сомаш ҳам доре на 15 сомаш ҳам ҳаст марҳамат биёен боя пеш тамошо кунен самаклаиши абоё мепурсен барои шкафу дигар чизо иҷода ҳастай чанд план ваё 5 сом як рулончаш 5 сомон мана беҳтарин нарх вешилкаву ина хел сатилову хулас ҳамаи чи дар иву бо нархи арзон пайдо карда метавонем тамошо биден ҳатман биёен бо хутонай пеш бинен коврико ҳастай коврикотон чанд сомай хусучанеё мана и 30 сомон буда 40 сомона اینش 40 سومون اینا 30 سوم اینا 20 سومون ها اینا детски чихе хушрӯ духтарако 20 сомон ана 30 сомон ба 40 сомонаш ҳастай ваёш бисёрай рангош бисёрай иҷақ во қошуқ дигар чизоям аст
ина қошиқи пластмаси пурсида будем ку духтаро. Ина и буда будай 10 сомон. Мана ёша бинем. Лопаткаво, қошиқу чизе ки дар корайтона аз иву метонен пайдо кунен. Ина комплектоям ҳаст. Аз ин тарафам одноразови посудо ҳаст. Мана чӣ намуди дар кора метавонен омада аз иву харидорӣ кунен духтаро. Ина инора бинен 5 сомон. Мана баночкаштам ҳаст 5 сомон. Ҳар намуда сангчо. ина духтарако беҳтарин вариантҳоро аз иву метонен пайдо кунен.